салом азизони дилам, иншалло хубен. имрӯза муроҷиати ман боз барои занҳои хонашин, духтаракҳои донишҷӯай. Ман имрӯз шуморо қатъиян ҳами хоҳарҷон шинос мекунам, ки дар компанияи Атоми кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маблағи хубро ба даст меорен. Азизони дилам, ай дар хона бекор шудана, бидроен дар компанияи Атоми кор кунен ва орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба компанияи Атоми амалиш кунен. духтарои хушрӯи ман, дар ширкати Атоми дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом. Балотон намесӯза, айзвания намеғалтен. Ҳамагӣ дар 2000 рубли русӣ харид мекунен тамом. духтаро беҳад крему ҳама чизош качественияй духтаро. Барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳама чи дору маҳсулот дора. беҳад аввалаш аллоҳай, баъдан дорувои ширкати Атоми беҳад шифо бахшанд духтаро. шумо метонен ки кор карданам нахоҳем, бидроен заказ кунем. хоҳарҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шуморо роӣ мекуна ва иншолло ки шифо меёбем. не ки ман боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешава ва медроен кор мекунен. рақамҳои болои экран бинависонен, маълумоти бештараи худи хоҳарҷон гирен духтаро. фурсат аз даст натем, бидроен кор дар шумо иншолло ки маъқул мешава, кор кунен, ранги нами занҳои тоҷикӣ мо кор кунен ва маблағ ба даст биёрен. азизони дилам, шумо да ҳаматон дар барори кор, касе ки канали ман мерава салом расонен. бениҳоят хурсанд мешавам духтаро. духтаракое ки ман реклама мекунам ҳамаш духтарои хубанд. бигем ки аллакай ман чанд муддате ки ёра реклама мекунам, қатишон ҳамкорӣ кунен, пушаймон намешен духтаро. салом дӯстони азиз, иншолло ки хубен. мо ҳам алҳамдулилло созем. ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро то охир тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешава. азизони дилам, касе каналам нав медроя, каналам маъқул шид, ҳатман подписатсия кунен, лайкотона бимонен ва фикрҳои хуби худтона бинависонен. колокольчика биҷиқен ки наворҳои нав ба нави мара тамошо карда бутонен. духтарои хушрӯи ман дар қишлоқ қарор дорам, дар бохтар. ҳозир бохтар омадагием духтаро. ёсаминҷона алҳамдулилло ки оператсияш хушрӯ гузашт, соғ саломат гузаштак, соз шид, худо ба шукр. хеле азоб кашида, не ки ҳозир хубтарай. мо дуохониш овардем бохтар, бо шумода камтар навор кардам. тамошо кунен, тамошои хуб ҳаматонда раҳмати аллоҳ барои дуоҳои нектон, барои фикрҳои хубтон. дастгириётона фаромӯш накунед азизони дил. ман кӯшиш мекунам ки интернет систам боша. дар як ҳафта 2 бор 3 бор шумода навор партом, тамошо кунед ва аз ҳоли ман бохабар шен. ҳамаи шумо мепурсен дар WhatsApp, дар YouTube комментарияда менависед. ай ҳаматон миннатдорам духтаро. иҷа дар холам варенӣ кадеста буд, бо варенӣ ай нок варенӣ кадеста буд. ман шумода навор кардам, нока реза кад, шакар да тар кад, саҳар хест об ровардай, амихе да дег дох аловда ҷӯшондуш тайёр шид варенӣ. овуш надох, ягон чиш надох. анамихе духтаро иҷа да боша, амихе хирмоакош камтарак пухта ягон таиш. ман шумода навор кардам, беҳад хушрӯ гирифта хирмоош бо қаламфурти хеле тезак мегем мо, бо яхело занҷабил меган. шумода навор кардам, тамошо кунед. қишлоқ беҳад хушрӯай, дилифорай, бо картишкаш нондагӣ будан, бо заминшона навор кардам. ҳаматон дар тамошои хуб. ман имрӯз хостам ки шумо ҳоли ма бохабар бошен, ки беҳад бисёр менависонен. ҳозир боша ман дар берун видеоам монтаж кардестам дар ҳавлӣ. анамихе духтаро, шумо чӣ ҳол дорен, дар чӣ корбор машғулен? иҷа боша духтаро, холам кулча кадестаи ман пага аллакай хонаам мерам. бо шумода навор кардам, тамошо кунед. гуфтам бисёритон дар ғарибиен, меген апак ҷои рафти навор ки партоб мо тамошо мекунем. не ки чӣ хеле ки гуфта будам дар навори пешина. ман хеле ҳар ҷо ранги Москва да чӣ хеле мерафтам, дар Тоҷикистон хеле намерам, барое ки мардакам омадагӣ нестай, мара намемона. михсирм овард мондак ма дар иҷа 3 рӯз шид дамиҷаем. духтар ма дуо хондем, ака бо пага иншолло ки хисирм мебиям, мебарамон хона. анам хеда тандир часпондеста буд. холам бо машмуда навор кардам, тамошо кунен. ма дар тандир духтарак будем, ягон бори ягонта нон мечаспондем. чӣ мекардем, хеле нон бисёр пухтагӣ нестам дар тандир. анам хе азизони дилам,
ҳамаи шумода тамошои хуб, дастгириҳотона фаромӯш накунед. Бо видеоҳои хуби мара ждат кунед. Ман иншолло Москва бирам, ранги пештара ҳар рӯз навор мекунам. Бо бисёритон савол мегӯед ки видеои пешинатона партоен. Ман видеои пешина ягонта надорам духтаро. Ман видеоро монтаж мекардам, мепартофтам, видеомо удалид мекардам сраза. Бароям ранги ҳамун наворои пешина хубу беҳтар мехоҳен. Иншолло ки бирам бо ба сифатҳои нағз шумода навор мекунам, мепартом. Фақат шумо обуна шен, касе ки обуна шудагӣ нестай. Касе ки обунае сабр кунен то рафтан. Ма да ҳамин ҷарам бошум, шумода кӯшиш кардестам ба ҳамин интернети суст шумода навор партофтестам. азизони дилам, анам хеле худо ба шукр ёсаминҷонак мамсоз шидестай, хела беҳтар шидай. Марам беҳад хурсанд шудагим, духтаракам соз шидест. Иҷада боша бо гурдачаам кардак холам барои мара, барои бурдан. Ма ҳамин як холам дар Тоҷикистонай, тамом якта тағоим дар Тоҷикистонай, якта холам дига ҳамашон хештавор, ҳамаш дар Москваан. Анам хе духтаро иҷада бо часпонданша навор кардам. Иҷада боша аллакай тайёр шида кулчако. Анам хеле гап хабар духтаро. Дар иҷа боша мара далда форидак, холам далда тайёр кардак. Мо далда мегем, дангича меган, кашк меган, ҳамтари тайёр кардак хӯрдем. Ма бениҳоят дӯст медорум далдара. Анам хе ма худам умуман қишлоқа нағз мебинам. Касе ки ай бохтаре дар комментария бинависона.